Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шахсоне ки доруҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, шумо метавонед доруҳои даркории худро аз ширкати шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. Доруҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Додари Забит Магомедшарипов Ҳасан Магомедшарипов гуфт ки ҳозирашда Забит нияти ба қафас баргаштанро надорад. Забит дар як рӯз як маротиба тамрин карда истодааст ва оиди карьераи ӯ дигар ягон чиз гуфта наметавонам. Забит ҳамеша бо ман аст ва ҳамеша дар лагери ман аст. Ҳамаи кор бо роҳбарии ӯ мешавад. Ӯ мураббии ман аст ва дар муҳорибаи навбатӣ дар кунҷи ман меистад. Ман ба Забит оиди карьераш савол намедиҳам, чунки бе ман ҳам дигарон аз баргаштани ӯ мепурсанд ва ман намехоҳам ки ман ҳам ин чизро аз ӯ пурсам. Ӯ бемор шуд ва баъд худро табобат кард. Ҳозир ӯ баргаштанӣ нест, шояд ки бадтар, гуфтааст Ҳасан. Ва дӯстон, худи Забит Магомедшарипов боша шаби гузашта ана ҳамин аксро дар саҳифаи инстаграми худ гузошта чунин навишт: дар замони ҳозира машҳур шудан душвор нест, аммо легенда будан танҳо ягонаҳо метавонанд. Фёдор Емеляненко навиштааст Забит. Хотиррасон мекунем ки Забит Магомедшарипов рекорди 18-1 дорад ва ӯ охирон муҳорибаи худро моҳи ноябри соли 2019 зидди Келвин Катар гузаронда бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва то ҳол ба қафас баромадагӣ нест. Адодари ӯ Ҳасан Магомедшарипов боша муҳорибаи навбатии худро рӯзи 25 феврал дар турнири Беллатор 275 мегузаронад. Ва дӯстон, дар ин турнири Беллатор ҷангвари бебохти тоҷик Хуршед Қаҳоров бо рекорди 8-0 дуюм муҳорибаи худро дар ташкилоти Беллатор мегузаронад. Рақиби ӯ боша Бред Ҷонс бо рекорди 17-3 хоҳад шуд. мо ба Хуршед Қаҳоров ва Ҳасан Магомедшарипов дар муҳорибаҳои навбатиашон ғалаба орзумандем. Чемпиони пешинаи Беллатор ва рақиби навбатии Фаридун Одилов Александр Шилименко гуфт ки оё ӯ ба муҳориба рӯзи 1 апрел баромада метавонад ё не. Ман камарбанди Eagle FC-ро гирифтан мехоҳам, аммо ҳамчунин ман мефаҳмам ки саломатии худро дар хатар мондан намехоҳам. Ман мефаҳмам ки агар боз дасти ман шикана, ин чиз метавонад ки маро аз муҳорибаҳо дур кунад. Ин кор ба ман чӣ лозим? Барои ман саломатӣ муҳимтар аст, аммо ман барои худро барқарор кардан вақт дорам ва ман аллакай худро барқарор карда истодаам. Агар ки ман худро барқарор кардан натонам ва бо даст зарба заданро оғоз накунам, пас фаҳмо ки ман ба ин муҳориба намебарам, гуфтааст Шилименко. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Фаридун Одилов ва Александр Шилименко рӯзи 1 апрел дар турнири Eagle FC 47 дар шаҳри Сочи баргузор мегардад. Аммо дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Шилименко ҳоло пурра худро барқарор кардагӣ нест. Барои ҳамин 100% ин муҳориба мешавад ё не, гуфтан душвор аст. Топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев нақшаи муҳорибаашро зидди Боби Грин гуфт: умедворам ки ман ӯро дар якум раунд шикаст медиҳам, чунки ман сатҳи гӯштинги худро медонам. Ман ӯро ба замин меафтонам, каме ӯро хаста карда ва маҷбур мекунам ки таслим шавад. ин ҳадафи ман аст. Ман бояд ба одамо сатҳи худро нишон диҳам. Вақте ки Али Абдулазиз ба ман занг зад ва гуфт ки Бенил осеб гирифт ва аз муҳориба даст кашид, ман ба Али гуфтам ки ба Рафаэл Досанос пешниҳод кун. Али ба онҳо занг зад, аммо онҳо розӣ нашуданд. Ман ба Али гуфтам ки Тони Фергюсон, Грегор Гиллеспи, Майкл Чендлер ба онҳо занг занд, аммо дар натиҷа танҳо Боби Грин розӣ шуд. Фикр мекунам ки ба ӯ пул дар кор аст. Аз ҳамин сабаб ӯ барои ин муҳориба розӣ шуд. ҳамаи ҷангварони топ-10 бисёр гап мезананд тамом, чунки берун аз рейтинг мо бисёр ҷангварони хуб дорем ва ҳама медонанд ки ба топ 15 баромадан душвор аст. мо бояд ҳамаи ин мусафедҳои топ 15-ро иваз кунем ва ба наздикӣ мо шоҳи вазни сабукро иваз мекунем. ба наздикӣ мо ин вазнро тағйир медиҳем, гуфтааст Махачев. Хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев дар UFC 9 ғалабаи пайдарҳам дорад ва танҳо чемпион Чарлз Оливера аз Махачев зиёдтар ғалабаҳои пайдарҳам дорад, 10 ғалабаи пайдарҳам. Агар Ислам Боби Гринро шикаст диҳад, пас ғалабаҳои пайдарҳами ӯ низ 10 то мешаванд
ва UFC маҷбур мешавад ки ба Ислам муҳорибаи унвонӣ диҳад. ҳамчунин ногуфта намонад ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Боби Грин аллакай рӯзи 26 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канал обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.